дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. молу мулки судяҳоро мебинанд, агар дурӯғ гӯянд барканор мешаванд. қонуни нав. қарори Рустами Эмомалӣ барои ташкили озмуни дастархонороӣ бо 13 000 сомонӣ. теъдоди нафақагирон дар Тоҷикистон афзоиш ёфт. такя танҳо ба барқ дуруст нест, бояд шабакаҳои гармидиҳӣ сохта шаванд. аз 7 сомонӣ гузашт, нархи бензин ва сӯзишвории дизелӣ боз боло рафт. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам. Юниса Тамлоева. салом. Шермуҳаммади Шоҳиён, раиси додгоҳи олии Тоҷикистон, дар парлумон тағйироти нав ба қонун дар бораи судҳои ҷумҳуриро муаррифӣ кард, ки ба ҷилавгирӣ аз фасодкории додрасҳо равона шуданд. маҷлиси намояндагон тағйирот ба қонун дар бораи судҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро қабул намуд, ки ҳадафи он ислоҳоти низоми додгоҳӣ ва масъулияти бештари додрасҳо арзёбӣ гардид. Шоҳиён зимни шарҳи тағйирот гуфт, ба қонун муқаррарот дар бораи пешниҳоди эъломия дар бораи даромад ва вазъи молумулкии судя илова карда шуд. ворид намудани талабот вобаста ба пешниҳоди эъломияи даромад ва вазъи молумулкӣ аз ҷониби судя бо мақсади роҳ надодан ба сӯистифодаи вазъи ҳуқуқӣ ба манфиати шахсӣ, гурӯҳӣ ва дигар манфиати ғайрихизматӣ равона гардидааст, изҳор дошт раиси додгоҳи олӣ. дар феҳрасти сабабҳои барканорию бозхонди судяҳо меъёрҳои нав илова карда шуданд, ки яке аз он нафақагирии Тоҷикистон ё давлати хориҷӣ будан аст. инчунин бар асоси тағйироти ҷадид додрас агар бо мақсади пинҳон доштани молу мулкаш ба мақомот маълумоти бардурӯғ пешниҳод кунад, аз мақом барканор хоҳад шуд. инчунин дар қонун савганд дар таҳрири нав таҳия шуда тартиби савгандёткунӣ муқаррар гардидааст. ба гузориши нашрияи парлумонии Садои мардум, инчунин ваколатҳои раиси суди олӣ вобаста ба таъин ва аз вазифа озод намудани сардорони раёсатҳо, шуъбаҳо, сармутахассисон, мутахассисони пешбар ва масъалаҳо вобаста ба шумораи судяҳо, машваратчиёни халқӣ ва кормандони дастгоҳҳои судҳо такмил дода шудааст. бо қарори раиси шаҳри Душанбе Рустам Эмомалӣ ҳайати комиссияи шаҳрии озмуни дастархонороӣ тасдиқ шуд. шаҳрдор сарраёсати молияи Душанберо муваззаф кардааст, ки аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии раиси пойтахт 13 290 сомониро барои озмун ҷудо кунад. таъкид шудааст, ки озмуни мазкур дар доираи низомномаи тасдиқкардаи Кумитаи дини Тоҷикистон баргузор мегардад. озмуни дастархонороро таи солҳои охир бо амри президенти мамлакат дар шаҳру навоҳии кишвар гузаронида мешавад. ҳадафи озмун бо истифодаи сарфакории моҳиронаву ҳунармандона беҳтар намудани сифати оростани дастархон дар тӯю маъракаҳо арзёбӣ мешавад. ба иттилои масъулини ҳунари иштирокчиёни озмун, аз рӯи тарзи истифодаи сарфакории моҳирона, зебо, хушоянд ва дилписанд оростани дастархон, риояи анъанаҳои миллӣ ва ба замона мутобиқат кардани дастархони оросташуда баҳогузорӣ мегардад. Дилмурод Давлатзода, мудири оҷонсии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати Тоҷикистон мегӯяд, теъдоди нафақагирон дар ҷумҳурӣ то 1 январи соли равон 729 385 нафарро ташкил дод. Давлатзода мегӯяд, теъдоди нафақагирон дар ҷумҳурӣ нисбати оғози соли 2020 2,6% зиёд шуда, талабот барои маблағгузории нафақа ва кӯмакпулиҳои иҷтимоӣ 2,9% афзуд. ба иттилои Давлатзода, дар соли 2020 воридоти буҷети суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа нисбат ба соли 2019 71,2 миллион сомонӣ кам гардида 2891 миллион сомониро ташкил дод. Нашрияи Садои мардум хабар додааст, ки андозаи хароҷоти маблағҳои суғуртаи иҷтимоӣ барои табобати санатории курортӣ, ташкили истироҳати кормандон ва аъзои оилаи онҳо ва чорабиниҳои солимгардонию пешгирикунанда дар корхонаҳо тағйир ёфта, меъёри истифодаи маблағ ба 1,5% расонида шуд. инчунин Давлатзода иттилоъ дод, ки дар асоси паёми президенти мамлакат нафақаи маъюбони аз синни кӯдакӣ, маъюбони то 18 сола ва маъюбони гурӯҳи якум, ки ба онҳо дар асоси қонун дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ нафақа муқаррар гардидааст, аз 1 сентябри соли 2021 зиёд мегардад.
қаблан роҳбари давлат дастур доданд ки нафақаи маъюбони гурӯҳи якум ки дар асоси қонун дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ таъин гардидааст ба андозаи 50% баланд бардошта шавад. нафақаи маъюбон ки аз синни кӯдакӣ таъин шудааст ва нафақаи кӯдакони маъюби то 18 сола ба андозаи 20% зиёд карда шавад. маҳмад саид зувайдзода раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати тоҷикистон мегӯяд дар нақшаҳои генералии шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ бунёди шабакаҳои гармидиҳӣ низ пешбинӣ шудааст. ба иттилои зувайдзода зимистони имсола бори дигар собит намуд ки дар масъалаи гармкунии манзил ва муассисаҳои тандурустию таълимӣ танҳо ба нерӯи барқ такя кардан дуруст нест. аз ин рӯ дар нақшаҳои генералии шаҳру ноҳияҳо дар қатори кашидани хатти барқ ва оби нӯшокию канализатсия бунёди шабакаҳои гармидиҳӣ низ пешбинӣ шудааст, навиштааст Садои мардум аз қавли раиси кумитаи меъморӣ. ӯ тавзеҳ дод ки вобаста ба ҳаҷми бино дар лоиҳаҳо барои соҳибкорон бунёди шабакаҳои хурди автономии каммасраф ба назар гирифта шудааст ки ба истифодадиҳии онҳо талаботро ба нерӯи барқ кам мекунад. бино ба нархномае ки ширкатҳои фурӯши сӯзишворӣ пешниҳод карданд, қимати бензин ва сӯзишвории дизелӣ тағйир ёфта то ба 7.2 ва 7.5 сомонӣ баробар шудааст. нархномаи нав дар муқоиса ба 2-3 рӯзи қабл аз 20 то 40 дирам ва назар ба моҳи январи соли ҷорӣ то ба 60 дирам ё худ 10% боло мебошад. ҳоло арзиши 1 литр сӯзишвории дизелӣ ба 7.2 сомонӣ ва бензини нави АИ-92 7.2 сомонӣ, нави АИ-95 7.5 сомонӣ ва дар баъзе аз фурӯшгоҳҳои маводи сӯхт ҳатто ба 7.6 сомонӣ баробар шудааст. аксар ронандаҳои тоҷик мегӯянд чунин болоравии нарх дар шароити хуруҷи пандемия боз ҳам ба ҷайби онҳо зарба мезанад. бино ба гуфти сокинон, фурӯши ин нав сӯзишворӣ дар деҳоти дурдастии кишвар боз ҳам гаронтар будааст. ҳусейн, як ронандаи такси дар хуҷанд, мегӯяд баландравии нархи сӯзишворӣ ба фаъолияти онҳое ки мисли ӯ аз ҳисоби ронандагӣ рӯзӣ меёбанд таъсири манфӣ дорад. дар ҳамин ҳол аксар роҳбарони таъмингоҳҳои маводи сӯхт аз суҳбат дар бораи сабаби болоравии нарх парҳез мекунанд. аммо як фурӯшандаи нуқтаи таъминоти сӯзишворӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров болоравии бензин ва сӯзишвории дизелиро ба коҳишёбии воридот рабт дод. ҳоло бо сабаби гарон шудани қимати қатор яъне вагон арзиши моли фурӯхташаванда баланд бардошта шудааст. дар ин миён болоравии нархи бушкаи нафт ҳам таъсир расонидааст, гуфт фурӯшанда. абдулмаҷид мӯъминзод, роҳбари хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон, чанде қабл дар нишасти матбуотӣ ин ниҳод иброз намуд ки соли 2020 ширкатҳои фурӯши сӯзишворӣ барои беасос баланд кардани нарх ба маблағи 1.4 миллион сомонӣ ҷарима шуданд. сомиёни азиз, ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаи дигар шоду пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.